салом алейк бародаро, хуш омадед ба ютуб канал Ҷумъахун Раҳимов. Бародару мана чира туннели иҷара гузаштем Истиқлола, вилояти Суғди, ноҳияи Айнира. Бародару ина тамошо кунед. дар рӯзи заказ ба дар шаҳри Бохтар ба ноҳияи Панҷакенти вилояти Суғд овардем. Парфтем гашта рафтесем на буромадем навҷа видео кунем гуфтем парфтем ютубда. Баъд диққат тамошо кунем ноҳияи Айни даи музибо. Дар ноҳияи Айни на бачӯи ҳама барфай. Ҳама пури барфай раҳ. бародару лайкора бизанед, фуромӯш накунед. Суроғаи мо шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф, рӯ парои мошин бозор. Бародару дар дарвоза решоткаи чи дар кор бошад, заказ карданӣ бошед, номеро 904 31 31 43. бародару ина туннели дигариша расидем. Тамошо кунед, баъд диққат. ноҳияи Айни мо ноҳияи Панҷакент оварда будем вилояти Суғда. дар рӯзи заказ буд овардем, парфтем гашта рафтесем. бохи сарбаланду хонаобод бошед бародару. дуруни туннел даем.